салом духтарако созен нағзен пеш диля омадагем нигоҳ кунен диляшоб ҳами қадар либосои фасони туркӣ овардагай марамат якта ба якта ози ҳамаша навор гирифта шумода нишон метиҳам. хоҳишмандон метавонен биёен хутона май пеш бинен. бозори корвон тарафи тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор ҳай тарафи дасти чап ҳамин 6-ум дарвоза 7-ум дарвоза ки ворид гаштен аз тарафи дасти чап якм қатор мешавад. диляшоб нигоҳ кунен ҳамаи чизои фасон дора палто двойка кирта болопӯш ҳар он чизе ки шумо да маъқулай аз диляшоб меёбен. ина киртора диден кори дастӣ рафтагиай ина бинен ҳамаш туркӣ беяд хушру двойкачиҳои фасон овардагиай доставка дора. касоне ки доставка мехоҳанд нависен доставкатон мекунанд. агар ки хутон омада натунен мана иҷада боинаи палточо ҳаст тренди инстаграмози ҳамаям ё харидестай марамат дар диляшоб ҳам ҳастай бадана ин модели новинка ёзи нишон метем бо ина духтарако палтои фасони новинка омадагиай дар диляшоб марамат дига цветшам ҳастам хушруан ки цветои дигашам фасонай марамат касседа дар корай аҷоиб шубачаҳои хушру омадагиай. нархошон чанд сомон меёра? 800 сомон. аҷоиботай духтаро маъқултон мешава. биёен бо айпеш бинен оригиналош диден барои шумо тамошобинани азиз 750 сомонӣ метиҳанд. я оригиналошай бозори корвон тарафи тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза мешава якм қатор диляшоб баъд анаи намуд ва як омадагиан диден ишам хушруа ай бо дига цветошам ҳастай. ёра чанди карден? 800-750 сомонӣ метиҳанд. турецкиан духтаро марамат биёен дига цветшам ҳастай. шумо агар наворда хушру надида бошем бинависен суратошам мепартоянд. ғав сакакай зимистонае духтаро дарунаш мехдоракай ина ин моделшам аст. бинен чӣ қадр воима метова хушру метова ай болои киртои базвиам мепӯшен двойкаҳо катиам мепӯшен фасонай хулас мана марҳамат бо як цвети фасони дигаш анаяй мехаш зардай диден аҷоиб боӣ метова. мана 750 сомон барои шумо духтарако дар кор боша. рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен ё ки биёен бозори корвон айпеш бинен духтаро. ина бисёриҳо халат пурсида буден духтарако марҳамат диляшобда анамихе халатҳои хушру омадагиай брукошон кати ғав сакака начоздор материалаш беҳад фасонай духтаро нигоҳ кунен ғавсан шушта мепӯшен ҳичи намешава. размеро ҳаст ҳозир дигар расветкошам аст нишон метиҳам. нархшон 200 сомон. марҳамат ина расветкошона бинен ҳамаи размерора доранд. бозори корвон тарафи тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор диляшоб инаи цвети шоколад навишам хушру будая. ина арусако духтарако занҳои азиз касседа халат дар корай халати ғавсаки начосдор диляшоб биёен ё нависен дар авакак доставкатон кунанд. ина беҳад фасонакан ҳам цветош ҳам ина стилоша бинен хушручаанда. материалошон бамбуки ғавсай бамбуки ғавсай духтаро оригиналошай марамат инаи расветкашам хушруай узорша нигоҳ кунен и узорш бо дига хелай иҷада оз 2 намуд 3 намудш нишон додистем ҳар якташ узорш ҳар хелай хулас кадомаш маъқул меша скриншот карда партоед дар авакак шумо да доставка кунанд. духтарако халатҳои тоза турецки якм сорт ҳар ҷода ин моделҳоро пайдо карда наметонен. марамат диляшобда ҳастай 400 сомон. ҳамин хидаш тоқаан ино бебрукшанд ҳозир брукдоршам аст нишон метем. ин амино хучон тоқа 500-550 ҳам ҳастанд леки диляшоб акция сар додагай 400 сомонӣ. ҳозир чанд намуди дига чанд модели дигаша мебинен. ина марамат духтаро размеро ҳаст ҳич намешаванд. якта мегирен чанд сол мепӯшен духтаро шушта ё ҳич намеша на аймода мерава на материал дига мешава. бозори корвон тарафи тилобозор байни 6-ум 7-ум дарвоза якм қатор диляшоб ина ино брукошон катиай иам ҳамун 400 сомонай духтаро инам турецки тоза ина марҳамат акция кардай 400 и бебрукая инаи моделшам бебрукшай 400 сомон. кадомш дар кор меша духтаро навора ин ҳозир нишон додем скриншот кунен партоен ё ки нависен суратша мепартоен интихоб кунен дарав доставкатон мекунанд. барои нами вирсачаҳои оригинала диден алипака ё қадошон дарозай ай бо қадиш калтатаршам аст. ина қади дарози хушрӯш диляшоб омадагиай чанд
450 сомонай хушрӯай як борак биён ай пеш бинен махлутон мешава. Барои худтон мегирен, барои модаротон мегирен, варианти беҳтаринай. Материал ҳич намешава. Алипака мулоимак. Ози баъд бо вайш ҳастай. 3/4 остинаш аст. Ана ин намуд жимпирако. Иёям хушрӯан алипакай. Ана ай пафтор омадагай. Бисёр харида буданд, бисёр нарасида буд. Ина пафтор бо заказ кардан омад. Мана ин свечам ҳастай. Иёш чандан? 600 буд 500 сомонӣ кардагиам духтаро. Материалш фасонай махултон меша. Ин ай моделшам ҳастай. Аҳамиятиян ҳамаш қадашон дарозай. И варианти қади майдатарам дора, қади калтатар. Осиноиш бо ҷудо меша, безрукавка баринам мепӯшен. Марамат дар кортон боша, варианти хушрӯ барои ҳами ҳозирда нависен. Барои модаротон мегирен, барои худтон мегирен, нависен, доставкатон мекунанд. Ина хеле боло пӯшоям ҳаст. Ё чандан? 300 сомон пафтор омадагиан. хушрӯай материалаш. Манаи фасоншам ҳастай. Аз ино бо чантаи расветкай. Бинависен бо сураташам мепартояндтона. бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6 و 7 дарвоза мешава. Якм қатор Диля шоп. Мана беҳтарин интихоб дар Диля шоп духтаро. Инаи цвети хакшам хушрӯ. Манаи цветчам хушрӯ 300 сомон. И материалш вилветай худаш ғав сакакай. Гармака мепӯшен духтаро. Марҳамат, биёин Диля шоп да бор бисёрай. Чи двойка, чи болопӯш, чи кирта. Ҳамаша метавонед ина в наличиай. Биёин ай пеш тамошо карда интихоб кунен. Анами жимпиро духтаро варианти фасонша Диля шоп овардагай. Ино пад намегиранд. Тоза турецки. Ина нигоҳ кунен. Материалш вообще дигачиай. Беҳад хушрӯ. Мана акция рафтестай. Инора чанд мефурӯхтӣ? 1100? Ози чанд кардӣ? Ина диден аз 1100 сомон 900 сомон шудагиай подписчикои азиз. Марҳамат, ина сиёшам астай. Худаш пӯшдаги шоколадный биай. Ана баъд сиёшам дора. Турецки тоза ина касседа дар корай бинависен, доставкатон мекунанд. Баъд ини хеле безрукавко дора. Инора 650 кади, 650 сомон. ия материалш хушрӯай ранги авая ҳич намешава. Пешакош кори дасти рафтагиай. Мана диден аҷоиб хушрӯ. Баъд инчунин аз анаи модел ҳаст. Ин модел 1500 буд. баъд 1200 сомон кард. ҳозир боша акция боз эълон кардагиай. барои шумо як дона ё ду дони дигаш мондай 1100 сомонӣ. марҳамат, биёен ай пеш тамошо кунен. ҳозир бо я варианти дига ҳастай 1100 сомонӣ будан. ҳозир чанд карди вайёра? 800 сомон. нигоҳ кунен, 1100 сом кам набуд. 800 сомон шудагиан турецкиан. 4 та расветка доран. иям пад намезана, иям катушки намезана. нигоҳ кунен, 4 та расветкаи хушрӯ. марҳамат, бинависен, сураташам мепартоен. ба ҳазур интихоб кунен, доставкатон мекунанд. ё биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6 و 7 дарвоза якм қатор Диля шоп. чой хушрӯай духтаро нигоҳ кунен. Диля шоп турецки анамха жимпирои фасон дора. необычный. ина марҳамат эксклюзив касседа дар корай. комбинированиай диден джинсовка кати. касседа дар кор. марҳамат 750-850 буд. ҳозир акция рафтестай 650 кардия. 650 сомон кардагиан. нависен, доставкатон мекунанд. ё ки биёен. инаи цветчам диден чӣ хушрӯ. ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 6 و 7 дарвоза мешава. мана марҳамат якм қатор Диля шоп. ина хеле ваям доранд диден. ина ёям хушрӯ. ё чанд пулаи шубкачо? 550 сомон шубачои хушрӯ. марҳамат, аз ёям метавонед харидорӣ кунед. ай 500 сомон. ина 500 сомон кардагиан. ази бо дарозшам ҳастай духтаро. дарозаш дарози бадая, не ки як дона мондагиай успед кунен. и чанд сумай? их дарозшай. ай мая вариант видео карда будам, вай камака кӯтоҳтар буд. ай боша қадш як 20 як 30 ам қай дарозай. хулас ина биёен ё ки нависен, дарава как шумода доставка кунанд. анам хел спорт стили эксклюзива шумо аз Диля шоп меёбед духтаро. двойкаяй юбучнияй. юбка катян ҳам хушрӯан ки мана марҳамат 1100 сомон мефурӯхт. оз дига цветошам ҳаст турецки тозаян. ира бинен духтаро. материалшон двухниткаай, оригинали турецки. 1100 сомон мефурӯхт. ҳозир акция эълон кардагиай барои подписчикои мо 800 сомон. ина успед кунен. сиёҳошинаи моделша бинен чӣ хушрӯ. юбкадор аз ино медонед
дароза юбкошон якта мегирен чанд сол мепушан ин на мода мерава на мисол дига чи мешава шушта шушта мепушан хулас ина духтаро варианти беҳтарин ина мучам ҳастай ина двойкачои фасон 800 сомон шид аксияда иҷада бо сафедошам будая мана марҳамат метавонен интихоб кунен дар ва как доставкатон кунан ё ки биёен хутон бозори Корвон баъзви дора вай болош намхе ва як сертификатчак бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза мешава якум қатор киртои фасони туркӣ омадай духтаро дар дилияшоб нигоҳ кунед дар рози хушрӯвай аҷоиб материалш фасон будай ҳичи намешава нигоҳ куненда тонки вязкаяй метавонен биёен ай пеш бо бинен духтаро нархошон 250 сомон нигинчош тоза мана блескша бинен духтаро наворда наомадаст айре ки ай пеш биёен маъқултон мешава 250 сомони без размераи стандартай тақрибан 300 мефурӯхтан ҳози 250 кардагиян тақрибан то ҳамин размерои 56 ҳатто мешава бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвоза мешава якум қатор дилаш шобинаи цвеча диден расветкош бисёр ай духтаро мана расветко кадомеш дар кор айтона бинависен доставкатон мекунан ё ки биёен ай пеш бинен блескша бинен хитша бинен охи моделоша бинен қабурои хушрӯ необычный фасон бисёр ай дилашобда биёен бухтон мефаҳмен баъденаи полоскаҳо чанд смай ана ин намудам ёям туркиян ина ёра 350 будан 300 сомон кардагиян аз инам расветкош ҳаст този нишон метам ина духтаро 350 буд ози 300 сомон шид диден чӣ қадar расветкои хушрӯ дора турецкай двойкаи мехостагитон духтарако бо омад бовар кунен чандон боршид овардестиян пафтор тамом шудестай аксия ина 220 сомон ҳамқа хушрӯи материалыш ина сангчадор чандта расветкаи фасон ҳичи намешава материалш хушрӯ будай шушта мепушен нархаш 220 сомон пеш дилия биёен ҳатман биёен духтаро маъқултон мешава леки агар омада натонен бинависен худи шумода доставка равон мекуна мана ҳамаи цветош ҳастай юбочни двойка 220 сомоне хеле двойка ягон ҷода 220 сом нест ана баъдини хеле киртои вилвет мелки вилвет дора ёра чанд карди ина ира 230 сомон кардан тонки вилвет бовар кунед нархша арзон кардагай платяча я намуд хушрӯвая пеш маъқултон мешава бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 6-ум 7-ум дарвозаи духтаро марҳамат биёен якум қатор инаи цвечам хушрӯ будая ҳози ай пеш я бор материалша нишон дисем ина вилвети оригинал ай духтаро березинкаги ина шушта мепушен ҳичи намеша фасонакшам хушрӯ моделакшам хушрӯ нархшам хушрӯ духтаро 230 сомон размерашон тақрибан то 52 мешавада бинависен бо мефаҳмонатона мана киртора бинен чӣ хушрӯай